салому алайкум подписчикои муҳтарам, ҳаматон ба тинҷӣ сахт саломатӣ. Имрӯза набори мо дар бораи ҳамин оҳанин коро сварчико мешавад. Як ҷо бо ман размергирӣ омада будам, просто корошоно дидам качественный кор будааст. Корошон качественный будааст. Ман худам хостам ки ҳамин инсон ба ман акон як набор кунам мегуфта, як илтимос кардам, аввал як ду бор негуфтану акун барои ҳамин подписчико лозим мешавад ҳамин сварчико ба эҳтиёҷшон бошад, агар бемалол як корошона будкара дода метавонам. Акун ман илтимос кардам ки биёед якта наборчи насб кунин, ҳамин коротона халқам фаҳмад, подписчикои манам фаҳмад гуфта ҳамин илтимос кардам. Ассалому алайкум акон. Ман шумо дӯстони самтон намин тими шумо. Манами инсон ҳамин дастшон гул будааст. Бовар кунед, манами тамоми корҳои ҳозир ман нишон дода мегузарам, ҳозир наборба ҳама манами корҳои навесам бо чизеҳо мекунед акон. Ҳама чи ҳамин чи нашод давроза бошадам, лесенсия ман ришод кар навес чӣ хоҳам ҳамин нашод оҳан ҳама чи сохта метавонам. Тамоми ҳамин навесми качелими белинча тамоми чиза месохтем. Кародми тамоми Тоҷикистон ҳамин вилоятҳои деҳаҳо куҷо ки бошид шогирдо ҳастанд, худотонам қатъи сарбар мешид. Бемалол манами рақамҳо ба занг задан мегиритон. WhatsApp, имотонам айми? Не, имом нест. WhatsApp чи? Не, хеле чилам. WhatsApp скачат карда наметавонам. Не, ҳайдо класо интернет мор истифода намебарам барои. Не, масалан шабоба бо метавонед вай кара як WhatsApp кунед. ин одамон бисёртар имо ақала кушода назонда кор, имо WhatsApp ҳайдо не ки бисёр истифода намебарам. Не, баъз вақт ба ино менависад, сони ҷавоб метид. Масалан, заказ паказ ғалтад, бемалол ҳамин номроба занг занад, шумо имова кун, иноба ҷавоб натид, барои мен наборомо як мери меша, ҳисоби ки иноба дар кор мешид. Не, WhatsApp имо дорам, просто ҳамон чиза кам истифода мебарам. Рӯзба ино мақсадшонро фаҳмидам, рӯзба кун кор бемешан, худомо бо ин усто ҳамин бисёртар нависта галасҳои пафта мемонитон, ин одам албатта ҷавоб метиҳанд, шумо ба алоқаба мебурон. Биёед то манам корошон нишон диҳам. Ин ҳама кори оддишон ҳисоби гӯем ана. Ман бисёр аз телефонҳошон вай суратҳои корҳои карагиҳошона дидам. Беҳад хушрӯ. Манам ин чизҳои якун сабират карага. Ҳамин чизам сабират кара ҷошро монданам. Як кори вай не. Ҳар як калла дар кори ин чизҳо беҳам. Хушрӯ кара дасту панҷи гул дошта будам ана. Бовар кунед ман ин корҳоям ана. Инҷа бакон ҳам ту битон мерезад, тамом. Аста гаполовкаи монам битон мерезанд. Беҳад хушрӯ биромадааст, бовар кунед. Ганда хушрӯ биромадааст. Хона баям анча види зӯр дар омадаги. Мана ин тараф мана бовар кунед. ин одамам ҳавличишон як ба файз будааст, мана бовар кунед. Ҳавличишонам як аҷоиб. Хай ромки манам ҳай чӯбин будааст. Мана ҳамин корошон нишон метиҳам. Сони ман ин навес мана боз ман аз рӯшантар карда нишон метиҳам. Навесҳошонам беҳад хушрӯ кардаги. Ман хай барои шумо накун менҷа биям мегузарам. мана ҳаминои мана корошон мана бовар кунитон. бинин аз пеши манин палба ҳисоби ҳамин хел вай караги. ришотка ҳисоби мана. ина бинед чӣ қадар хушрӯ биромдаги. мана ин навесҳошонам ба зеф шудааст. скромни, культурни, хушрӯ караги. бо ман обдавошонам бинед як необични караги. бо ҳоли рисункҳое ки ҳастанд иноба бо телефонҳошон дидам ман беҳад бо хушрӯ караги. ина санъат мегӯяд. ҳаминоям ҷошро монда, рекомендатсия дода, манамин хона чӣ хел куним гӯяд, агар ин одам бо мефаҳмад инҷа ба чӣ хела карандако. бо ма ина бинед. ина караги бо як барои ба зебӣ
мехе кереги мана беҳад корошона кашсвай зӯр то краскоша зада нафс карда дастатонба месупуранд. бовар кунед ин ман инҷа як бор ман омадагӣ бо мана дуюм бор ҳисоби ки омадам инҷа тамом дигар хел кара фурсондиям ҳамиқа кор кардӣ ба зеб кара фурсондиям бовар кунед. ман худам ҳавасам омада биёед як набор кунем гуфта ҳамин хостам ки шумонам ҳамин чиза фаҳмитон мақсад. мана ина бинитон ягон ҷои груби надорад. тамом корошон гладки вообще сваркоя ҷошам ҳама ҷош гладки караги ман ин навеса бинед мана анамин короя ин чизба ҳисоб китоб дар кор монам усто ина ҷошва монда культурни кара инҷа культурни кара ҷошва монданам як кори вай мана чӣ хел ҳоҷбос даволими аин усто шумо даволими аин усто шумо даволими гап нез ҳоҷбо саломат бошед. мана бенитон беҳад хушё караги инҷа мана ин тараф сони якта чизам гӯм инакун шумон ба қизиқ мешадми неми инҷа ба дехоно ҳайми несми мана бенитон ма инҷа охурам караги ин охура бени ин охурам кунондиан ина бени савруменни мана бози давом додосиян ҳоли корошона адо карагиш не ани охура краскошонам худошон зада медодиям мана инҷа ба ин гӯспам ба инҷа инҷа гова будааст мана нӯбаста будааст мана бо анеми хела хизмато дар кор шадам занг занитон агар ин одам худаш кара гаштана ина акун масалан медонистиянде демак ин якум караги одам ихе короя ихе кара наметонан ку ҳамин чизои мана ҳамин дехоно ҳамин мол пойдосиги одамо бошад агар мефаҳмад ҳамин чӣ хел шудааст. мана анеми одам ба бемалол занг зада бемалол вай мекунед мана мана ина бинед анаминҷа ҳисоби ки акун ки ҳамин дехонӣ мекунад ҳамин мол мепояд анеми хел культура мехоста бошад агар корашо осон мекунам гӯд ҳамин устоба муроҷиат кунадам мешад ки ман ҳамин жестои ҳамин камазоя ва чизош ки тикараги контейнеро кати ҳам арзон меғалтад ҳам мустаҳкам мешад ҳам краскаш худаш бо мана темболи бо краска каросиянд аболош хас саломат боштон. мана устобо чӣ мегӯед пас чикор бакун шумоям раҳмат мегӯям барое ки ҳамин шумо ба пасфисик шаванд агар хоҳам ки ҳамин номери мана гирам агар 92 993 99 66 агар бо ҳамин номер ба вавилон ки бошад 98 гирам агар ҳамин номер вавилонтонам якта гуфта гузаред 98 993 99 66 албатта ман ҳамин номеро ба ҳозир устобо ман каналба мепартом фақат аз шумо илтимос ватсап даргирона монед ман ина ин видеои пагаба мепартом шумо аниқ ватсап 24 соат даргирона монед одамо албатта занг мезананд барое ки шумо дар кор мешед ин набора мебинанд ҳама албатта ватсап даргиронатон дар кор акун ин устоб пастияни корба будиянд серкор будиянд иққа телефон ба шавқам нест кутосиянд акун барои ҳамин паспичко худо хоҳад якта ватсап пастияни ватсап имо мекушоед ҳам ватсап ҳам имо баям ҳаят ватсап ки имом ҳайду пиросам боли сода намебарам ман як 10 рӯз 15 рӯз ва 5 рӯз 10 рӯз сода бисёр не 1 мегабайт мегиред ҳозир масалан не ҳозир пастияни ҳамин вавилон ҳам агар ман пул гузаронам агар боли ҳисоби вай мешавад пастияни хуличони ва интернет ҳам месаду моли аксарият ҳисоби шаб истифода мебарам рӯз ба моли телефон вай намекунам аҳамият наметиҳам анакун ҳозир шумо якта имо ватсап кушода мемонед якун барои ҳамин паспичко
پاسیان 24 ساعت همین در گراند مانید می همین پاسیانی همین خالی شدید تلفن کنن جواب میدید می نویسن سونی نمراتونو می پرتوید بعضی کس وای میکنن چی گپ کتی میکنن همین نمره رو فقط برای همینو وای کنید شما مثلا همین آدماتون مول بود از همین مردم خدمتش به خدمت کرگادید من خودم هم اكو مون یکم بار از همینشون اخشیدم طوری من شما این نمیشناسم پروستا دیدم همین برای همین آدمایی که همین پاسچکو همین آدما فهمن همین خیلی استاد داکو باشدم به مول زنگ زنن میشن مالا سلامت باشتون سربلند باشتون یک لایک کامنتاری نوشتون سلامت باشتون